ин порчаҳо аз филмҳои мустанаде ҳастанд, ки дар синамобазми Дидор дар душанбе ба намоиш гузошта мешаванд. дар Афғонистону Эрон ва кишварҳои пасошӯравӣ филмбардорӣ шудаанд. муаллифонаш ҳам мустанадсозони машҳури ин кишварҳоянд. филмҳои гуногун дар бахши озмуни байналмилалӣ, филмҳои баланду кӯтоҳ, озмуни филмҳои тоҷикӣ, бахши дар меҳмонии Дидор аз Ардокфест, як калонтарин фестивали Русия ва як гурӯҳ ҷавонам аз Ташкент меоянд, 6 нафар ташриф меоранд. 57 филм аст. барои аввалин бор ҷашнвораи Дидор ба филмҳои мустанад бахшида мешавад. ин синамобазм аз 16 то 20 октябр дар толори Иттиҳоди синамогарони Тоҷикистон баргузор мешавад. мубтакиронаш мехоҳанд моҳияти филми мустанадро ба тамошобин нишон бидиҳанд. дар фестивалҳои қаблӣ мо тасвири зиндагиро ба тамошобин нишон медодем. дар синамобазми филмҳои мустанади Дидор мо худи зиндагиро мехоҳем ба тамошобин нишон диҳем. филми ҳунарӣ тасвири зиндагӣ аст, копияи зиндагӣ аст, аммо воқеият мо зиндагиро ба воситаи синамо мехоҳем ба тамошобин нишон диҳем. ин хеле муҳим аст. синамои мустанад зиндагӣ аст. ба ҷашнвораи феълии Дидор ба душанбе синамогарон аз Афғонистону Эрон ва кишварҳои минтақа бо шумули Туркманистон даъват шудаанд. аз Афғонистон ва Эрон ба барномаи ҷашнвора 2 филмӣ ворид шуда, синамогарони узбек барои намоиш 6 филми мустанад оварданд. ҷавоншери Ҳайдарӣ, раиси Иттиҳодияи синамогарони Афғонистон мегӯяд, филмҳои мустанад нисбат ба филмҳои ҳунарӣ ҷолибтаранд. ӯ яке аз поягузорони синамобазми Дидор аст. мустанадсозӣ, вақте ки мустанад мо мегем, худаш яъни истинод, яъни бо санад. вақте ки филм сохта мешавад, ӯ мусмиртар аст нисбат ба филми ҳунарӣ. бо филми мустанад инсон метавонад ки дар воқеиятҳои айнии он замон ворид шавад ва мутаваҷҷеҳ шавад ки масалан 50 сол қабли мо, 60 сол қабли мо, 40 сол қабли мо чӣ дошт, чӣ буд. агар як фарқияти ҷашнвораи имсола ба намоиш гузоштани фақат филмҳои мустанад бошад, вижагии дигарро дастандаркорон дар вориди саҳнаи синамо шудани занҳо мебинанд. аксарияти ин филмҳое ки мо интихоб кардем занҳо сохтанд. ин хеле муҳим аст. воқеан ва як зан шояд як табаддулоте дар сабки ҷаҳонии синамо, зан коргардон, зан ҳунарпеша, зан филмсоз, шояд як равияи шахшудара дар синамо шояд шиканад, бо самти нав барад. ҷашнвораи Дидор дар ҳоле баргузор мегардад ки синамогарони тоҷик бо камбуди коргардонҳову филмнависони ҳирфаӣ рӯбарӯанд. аммо ба бовари ҷавоншери Ҳайдарӣ, мушкилоти синамогарони тоҷик дар муқобили мушкилоти синамогарони афғон ночизанд. зеро ба эътиқоди ҷаноби Ҳайдарӣ, мутахассисони синамои тоҷик умдатан фориғу таҳсили донишкадаҳои синамои Русия ва кишварҳои пешрафтаи Аврупо мебошанд. орзуманд ҳастам ки аз муассисаи давлатии тоҷик филм, иттифоқи синамогарои Тоҷикистон ва Думкино аз ҳамаишон кӯмакҳои бихоҳем бар тарбияи ҷавонҳои мо ки дар Афғонистон дар зери ҷанг ҳастанд ҳанӯзам, ки кӯмак шавад ки унҷо ҳам козод тарбия шавад, чун ҳамаиш фарзандои ҳамин хиттаи фарҳангӣ аст. синамобазми Дидор бори нахуст соли 2004 баргузор шуда, сипас дар 2 сол як маротиба синамогарони кишварҳои минтақа бо филмҳои офаридаи худ ба Душанбе меомаданд. ҳамакнун тасмим шуд ки ин синамобазм ҳамасола, вале дар 2 сол як маротиба танҳо ҷашнвораи филмҳои мустанад баргузор мешавад.